Давоми якчанд соли охир анҷоми корҳои созандагӣ ва бунёди даҳҳо иншооти гуногунтаинот дар ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Вахш дар самти ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву истеҳсолӣ, хизматрасонӣ ва дар маҷмӯъ барои беҳдошти сатҳу сифати рӯзгори сокинон мусоидат намуда истодааст. Сокинони ноҳияи Вахш дар самти созандагӣ таҷрибаи хуб дошта, дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ тасмим доранд, ки аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ ва ҳиссаи арзандаи соҳибкорони маҳаллӣ беш аз 250 иншооти гуногунтаинотро сохта мавриди истифода қарор диҳанд, ки дар баробари таъмини инфрасохтори маҳал ва муҳайё гардидани шароити мусоиди кору рӯзгор ҳамзамон садҳо нафар бо ҷойи корӣ таъмин мегарданд. Дар баробари вусъати корҳои созандагӣ дар иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ ҳамзамон баҳри тақвияти инфрасохтори маҳал иқдомҳои зиёди ободонӣ дар самти таъмиру аз навсозии роҳу пулҳои мошингузар дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия бо маром идома дошта, дар ин кор саҳми аҳли ҷамоатчигӣ муҳим арзёбӣ мегардад. Зеро сокинон иброз менамоянд, ки маҳз пойдории истиқлоли давлатӣ ва сулҳу осоиштагӣ боиси рушду пешрафти тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат, бахусус сокинони ноҳияи Вахш гардидааст ва онҳо тавассути меҳнати натиҷабахшу анҷоми иқдомҳои созанда ба зиндагии шоиста ноил гардида истодаанд. Имрӯзҳо раванди босуботи корҳои ободониву созандагӣ дар бинову иншооти сохташавандаи маъмурӣ, истеҳсолӣ, маишӣ ва савдову хизматрасонӣ, ҳамчунин чароғонкунӣ ва фароҳам гардонидани шароити муносиби истироҳату фароғати сокинону меҳмонон дар марказҳои фарҳангӣ фароғатӣ идома дорад. Дар бунёди иншооти ҷашнӣ дар ноҳияи Вахш дар баробари соҳаҳои иҷтимоиву хизматрасонӣ ҳамзамон вобаста ба татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, саноатикунонии босуръати кишвар ва солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат ба бунёди коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад. Сокинони ноҳияи Вахш бо масъулияти баланди ватандорӣ иброз менамоянд, ки имрӯз айёме фаро расидааст, ки бояд ҳар як фарди худогоҳу соҳибватан пайи ободониву созандагии ҳар як гӯшаи меҳан саҳмгузорӣ намуда, бо ободу назаррабо гардонидани манзили зист, кӯчаву роҳрав, шаҳру ноҳия ва дар маҷмӯъ Тоҷикистони азиз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои баланд дар ҳама ҷабҳаҳо истиқбол намояд. Исмоил Соҳибназарён, Мусои Нурмуҳаммад, Давлати Файзулло, ноҳияи Вахш, Ахбор.